Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Як хоҳиши бародарона нагзаронда тамошо кунед. Агар ки гузарондан шумо соҳиби Мерседесу BMW намешавед. Бародаро, ин конкурс нестай. Обязательно то охириша тамошо кунед. Мо пурра карда шумода мефаҳмонам ки чӣ хел мо бо тариқи P2P ё ки бо тариқи дигар бизнесо BMW гирифтем, Мерседес гирифтему, ана курс мефурӯшем. Обязательно то охириша тамошо кунед. Основной се правила ки дар интернет ҳастаи бародаро биёед ма шумо дозӣ пурра карда мефаҳмонам. Як хоҳиши бародарона. Ситуация чӣ хел шид? На самом деле камтар эмоция даем, ман мефаҳмонам. Дило месӯзад барои мардуми худмон. Ва основном барои шахсоне ки дар ғарибиян мебинанд курс, P2P, дигару дигараш булҳавасӣ мекунанд, қарз мекунанд, телефон мефурӯшанд, дигар коробкати ҳамон курса харидорӣ мекунанд, лекин дар охир ягон чӣ бурд намекунанд. На самом деле BMW ма нестай, Мерседеси мо нестай, арендай кор мекунем, мисол передвигация мекунем. Чӣ ба изначально мо ихе сар кардем? Бародаро, чизе ки шумо дар интернет мебинед, чизе ки шумо дар блогеро мебинед, як хел бизнесменое ки мошенникан мебинед, дуруған. На самом деле дар бисёр ҳолатҳо мошино арендадан, шумода нишон мекунанд, войма мекунанд, тариф мекунанд, ина мо қакор кардем, айма курс бихар, ты миллионер мешавӣ мега. Ва бисёр ҳолатҳода бародарои мо бовар мекунанд, қарз мекунанд, ай падару модар, айёру бародаро ҳамон курса мехарану дар охир мемонанд. Шояд ки бисёриҳои шумо уже медонед, мо бисёри бародароро дидем ки ҳамхел мардума фаҳм мекунанд. Ман ягон мураккаб против ягон кас видео накардам, ман ягон каса номуша гирифтаниам нестам, лекин уже примерно шумо мефаҳмидед киёро мо дар назар дорем. Бовар накунед бародаро, як мошад бовар накунед, суми калон сарф накунед. Ва дуюм мошад биёед ма дар опити кории худам шумода мефаҳмонам коротка дар бораи P2P ва дигару дигараш. Ман харидорӣ кардам моҳи феврала охираш, где-то аввалои моҳи март 40 000 да курс харидам бародаро. Ма ягон кас фанда фиреб накардаем, ман одами боварӣ гирифтам, ягон майда пушаймонӣ надорам. Ман фаҳмидам ки ҳамин чиз айма нест. Дар P2P чӣ хел сум кор мекунанд? На самом деле агар ки уҷада шумо депозит яки суми, яъне суми калон надошта бошед, барои оборот додан, барои дигар корош суми калон кор карда наметавонед. Чӣ хеле ки шумо да нишон метиҳанд Мерседесу, BMW, Lamborghini, Ferrari дигару дигар, ҳамаш бисёр ҳолатҳода ё арендаанд. Илтимоси бародарона, пеша як курс харидан бародаро, якум очрат шумо достоверность, яъне боварӣ кардан дар ин одам, шумо бибинед, бифаҳмед, бидонед, интересоваться кунед, вай блогер, миллионер, бизнесмен, касе набоша ки ай вай на самом деле ҳамхел кор кардеста ё не. Барои ҳамин дим очрат вақте ки шумо бовар кардагирам бошед, шумо фаҳмед ки мисол баъдай ҳамон суме ки шумо курсда метен бо запас, подушка безопасности дорен ё не. Барои ки бисёри бародарои хел фикр мекунанд вақти ягон курс ё ки ягон ина Wildberries ё ки дигараш ҳамура мехаранд, как будто уже пагаш ва ё миллион кор мекунанд. Не, на самом деле хел нест ай бародаро. Ё ки намо сёмка мекунем дар бораи такси, дар бораи дигар коро ки мисол на самом деле мешава рӯзашта 8 000, 10 000, 5 000 кор мекунанд. Баъд дигар бародаро мебироянд, ҳамон сума кор карда наметавонанд, ба мезиқанд мегӯянд шумо дурӯғ гуфтед. Иҷа ситуация чӣ хел ай на самом деле? Фарқият надорад шумо бизнес даен ё корои обични ё ки спортсмену дигару дигар. То я вақти муайян шумо нагарден, то я вақти муайян шумо худтона ғам натен, як ҷода як пастӣ меша, як ҷода баландӣ меша, як ҷода шумо сум бой метен. То я опит набирад накунен, шумо ухели сум кор карда наметавонен. Барои ҳамин булҳавасӣ накунен бародаро. Мо эмоция даем камтар, чунки бисёри бародаро мода муроҷиат карданд ки як хел бародарое ки худо барои рост ҳидоятшон кунад, мисол курс мефурӯшанд дар ҳар хел соҳаҳо, фарқият надора вай биткоина ё ки мисол криптовалюту, Binance, P2P, Wildberries дигару дигар кати, но на самом деле ваёи хел кор намекунанд бародаро. Шумо дар реклама мекунанд, нишон метиҳанд мошинову бою дигару дигар, но всё же бародаро камака кушагӣ бигирем, чтобы наган фанда фиреб балабол наш набироем. Мақсад ҳастанд одамое ки на самом деле кор мекунанд, хо ҳастанд, но шумо бародаро вақти ҳамон курса хариден, это не означает ки шумо уже мебироед як моҳ пас ё ки як ҳафта пас ранги ҳамон миллион кор мекунед. Барои ӯра вай бародар чанд соло ғам додагиахча, барои ӯра ваё чанд соло хондагиянд, чанд боро сум бой додагиянд. Барои ҳамин пеша як кора кардан шумо конкретно фикр кунед ки ҳамон направление ай шумо ҳаст ё не. Мо мебинем бародаро пардаи чашмон маҳкам мешавад, сума мебинем, арендара мебинем, мақсад то што ваё аренда гирифтагиянд, дубайда мегарданд дубор. Основной мисол передвижение ки ваё мекунанд, сторисое ки мекунанд, дигар ҷо меранд тамошо, ваё айпли курси шумо ай. Анами ки шумо ҷамъ мешен
20 кас, 30 кас, 40 кас, 50,000, 60,000, 100,000 вақте шумо курса мехарем бародаро, ҳанавус мо ҷамъ меша, баъд ва ё мераванд кайфу сафо мекунанд, мегарданд, ба шумо фикр мекунед ки ва ё ай P2P кор кардагиянд. Дар P2P-тон любой профессионалтон биёрам, ман харидам, ман бо гуфтестам, ман доказательствам дорам, ман дуромадам, ман 100% обучениеро нагзаштам, чунки именно мада ҳар одамизода ҳар хелае, ҳамин направление нагуфт. барои ки уҷа медори платформада аюш мехарид, ай ҷа мефурӯшӣ, дар уҷа бояд депозити калон дошта бошӣ. ман уқа депозити калон надорам, уҷа как минимум 300, 400, 500 ҳазор постоянно суммат боша ки чтобы як рӯзда 5, 6 ҳазор, 7 ҳазор, 8 ҳазор кор кунӣ. мисол ман примерно ба ҳамун направление харидаву мисол камтар Тинькофф инвеститсии дигароша фаҳмидуму, но и то оли 100% не. барои ҳамин як бор дига як хоҳиши бародарона ина бо гуфтумтон, ин BMW бародара, уна Мерседеси ман ё арендам бародаро. бисёри одамо сиёмка мекунанд, мошини хидмаи воима мекунанд, тариф мекунанд, ина ман миллион кор кардам, ина ман курс бихар тарам бой мешай. ин хатогира такрор накунед. даже агар бошанам на самом деле пешаи ҳамин направление рафтан шумо як бор фикр кунед ки ҳамин стоит ё не. ва самое главное дар охир мегум, на курс, на ягон кори дигарашта суми қарз кати нарен, суми банк кати нарен, суми бародаротон кати нарен, суми подушка безопасности, яъне чорни ден меган чихеле ки по уличному бародару сумое ки запас дорен, у сумотон кати нарен. тайёрен Wildberries, Озон, P2P, биткоин дигар фарқият надорад. чизе ки набоша суми зиёдтӣ ҷамъ кунен, суме ки шумо тайёрен айдаст битен, ана сум кати бирен бихонен, азёд кунен дигару дигар. амраи ма вориасу надорен, лекин гуфти гапоам мерен мехарен, хиёл мекунен ки дурустпас уже миллион кор мекунен, но на самом деле хел нест. ман не толка мардами хумон дига миллаторам дар назар дорам, дига миллатодам дидам, бисёри бародаром муроҷиат карданд ки уна курс харидан ва ёра фиреб карданд. нахарен мегум, бо нахарен. агар ёфтен боварӣ дорен, суми зиёдтӣ дошта бошен бигиред, чтобы намхе гапу чап нашава. ягон камбудӣ боша нависен, мо ислом мекунем, ягон та шумо сталкиватса шида бошен дар ин ситуатсия, ина комментарияда нависен, дигаро да дарс шава. просто мара попросид кардам бародаро, оиди яды бародар сиёмка кун, ма ягон кас кати сиёмка кардан дар кор нест, но то есть против ягон кас сиёмка кардани нестам, но сама ситуатсияра шумо да фаҳмондестам ки ай ҳамин хел ҳолатҳо шумо эҳтиёт шавед. боқӣ дар панои алло бошен, алло нигаҳбонтон. мо мерем майда таксават мекунем.